имрӯз пага баҳс мекунам кора. кандани рақамҳои давлатӣ аз таксиҳо дар байни таксиронҳои Душанбе ҳангома барпо кардааст. Саъдӣ, таксирони ширкати Рахш, мегӯяд шумораи мошини ӯро, ки соли 2019 аст, нагирифтаанд. Аммо вай аз вазъи ҳамкасбонаш нигарон аст. Аста бисёр таксиёра гирифтан номерушона. Хелиш бо бечораҳо ай банк қарздор буд. Бисёртар ҳамун соли мошин ки нав боша номера намекананд. Солиш ки то 2014-15 ҳам хеле боша мекананд. дар бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Душанбе аз суҳбати назди дурбин худдорӣ карданд, вале гуфтанд рақамҳои давлатии таксиҳо барои танзими миқдори нақлиёт барчида мешаванд. ба гуфтаи мақомот, шумораи таксиҳо дар Душанбе аз 6000 ҳам гузаштааст, дар ҳоле ки набояд аз 4000 адад зиёд бошад. иқтисодшинос Фозилҷон Фатуллоев мегӯяд, танзими теъдоди таксӣ дар шаҳр хуб аст, вале суол ба миён меояд, ки чӣ қадар ронанда бекор мемонад. вай ҳамчунин ба эҳтимоли вуҷуд доштани рақобати носолим миёни ширкатҳои таксӣ ҳамчун сабаби воқеа ишора мекунад. ин рақобат байни агрегаторҳо Олучаю, Рахш таксию, Чоряк таксию, Сомон таксию, дигар ва ғайра рақобат онҳо рақобати дуруст бурда истоданд, лекин байни ҳамин 4 агрегатор ва алоҳида бо рақобати пинҳонӣ ҳаст. то ҳол ҳеҷ яке аз мақомоти танзимкунандаи Душанбе маъракаи барчидани шумораҳоро шарҳ намедиҳанд. сокинони шаҳр хеле зиёд будани таксиҳоро тасдиқ мекунанд, вале мегӯянд талабот ба онҳо низ кам нест. ҳамзамон дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз беинтизомии таксиронҳо низ шикоят мешавад, вале хулосаи бисёриҳо ин аст, ки ҳама гуна танзим бояд худ назм дошта бошад. маъракаи нав пас аз як садамаи пурсару садои таксӣ бо автобус оғоз ёфта, вокуниши шитобкорона ба воқеа дониста мешавад.